Militsiya шаҳри Конибоном як далели вайрон намудани талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро ошкор намуд. Як нафар сокини шаҳри мазкур моддаи 8 қонуни зикршударо сарфи назар намуда, ҷашни зодрӯзро ки бояд дар муҳити оила баргузор мекард, бо ёру дӯстон баргузор карда, ба зиёдаравӣ роҳ додааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. кормандони шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом ду ҳолати ҳуқуқвайронкунии риоя нагаштани талаботи моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳоро ошкор намуданд, ки аз тарафи хонандагони мактаб ва омӯзгор содир шудааст. Аниқтараш, як нафар хонандаи синфи 11 мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 шаҳри Конибодом бо даъвати гурӯҳи ҳамсинфон иборат аз 10 нафар ва оростани дастархон зодрӯзи худро таҷлил намудааст. ҷашни зодрӯз ва дилхушии наврасон дар қаҳвахонаи Латифӣ воқеъ дар кӯчаи айнии шаҳри Конибодом баргузор шудааст. ҳамин хонандагони қоидастез ҳамчунин аз зодрӯз доштани омӯзгори фанни забони англисӣ огаҳӣ пайдо намуда, табрикоти дастаҷамъонаи ӯро бо дастовез ташкил намуданд, ки ин рафтор низ хилофи қонун мебошад, зеро моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо муқаррар кардааст, ки ҷашни зодрӯз ба таври ихтиёрӣ танҳо дар доираи оила гузаронида мешавад. мақомоти милитсия замоне аз ин ҳуқуқвайронкунӣ огаҳӣ пайдо кард, ки сабти видеоии чорабиниҳоро наврасон паҳн карданд. аз рӯи далелҳои ошкоргардида нисбати соҳибҷашнҳо тибқи талаботи моддаи 481 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои риоя накардани тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо протокол тартиб дода шудааст. ҳамчунин ҷиҳати пешгирӣ аз чунин ҳуқуқвайронкуниҳо аз ҷониби наврасон маводҳои лозима тартиб дода шуда, аз рӯи тобеият барои чораҷӯӣ ба комиссия оид ба ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом пешниҳод гардидааст.